раиси шаҳри Исфара фикр мекунам ки масъул ҳастам ва дӯстон соат яки шаб ман ифтихор мекунам ки як дӯсте дорам ки хизматчии ҳарбӣ аст. бояд бигӯям ки қади ман 2 метру 2 сантиметр ва ҳозир мепурсем ки қади Носирхоҷа чӣ қадар аст? 1 сантиметри дигар куҷо рафт? вале албатта намедонам ки падарам вақте 6 сола будам вафот карда буданд, додарам 4 сола мондагӣ буд. Ман дар таълим ва тарбияи модар калон шудагӣ ҳастам, яъне ки меҳри падара дидагӣ нестам. Модарам мегӯянд ки вақте ту оиладор шудӣ аз худат камтар калон шавӣ, як ваҷа баланд бошад ки ахо ҳамин бачае ки майда будам чихел дили як киса меёфтам, ҳаракат кунам мана назанад, дили як киса ёбам, дилёвар ки хизмат мера. Гуфтам дига ҳама ҷим, ҳама хаб истодагӣ. Ман гуфтам маълим, гуфтам ман мерам. баъд директор бира биши гуфт шарманда кардӣ, бира даҷо биши ман шумоам биёин хизмат кунед, ман одами майда ин одамои калоно гирифта нагардед. Гуфтам ҳар кас хизматчии ҳарбӣ шуда наметавонад ва ҳар кас либоси низомиро пӯшида наметавонад. Модарам омадан барен и сардори оила падар надорад, ман кинигам гуфтам не ман мерам. Баъд омадан гуфтан размери по чанд? Гуфтам размери по 38. Гуфтан и ту кия? Ман саълато намехоҳам хали омадестиям. ман рост мерам, рост меом. Ман ай боло бехабар ки боло ҳамин тир рафте зазам данг 29 сола шудам, ҳоли оиладор нестам. барое ки мардум вақте хостковӣ мерем мегӯянд ки ҳоло ки ман бисёр сарбозонро нигоҳ мекунам, як духтарро чӣ хел нигоҳ карда наметавонам? чӣ хел шуд ба ягон кас духтар дод охир ба шумо? аҳли Исфара, аҳли ҷамоатчигӣ, аҳли мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, ана ҳамин ҷавон Носирхоҷа Аловаддиновро аз хотир фаромӯш накунед. дурудӯстон соат яки шаб, вале мо бедор ҳастем. бо шумо ҳастам ман Меҳрубон Зокирӣ дар болои роҳи Секабата эстакада ки дар минтақаи қараболои пойтахт ҷойгир аст. ба ҳама шаб бахайр азизон. мо бедор ҳастем ба он хотир ки як барномаи ҷолиберо тақдими шумо бигардонем. ман ин нафарро махсусан дар тарабхонаи бошукӯҳ не дар ягон ҷои дигар небуд, дар анҳами баландиҳо даъват кардам, чунки ин нафар доимо дар баландиҳо гашта одат кардаанд. ин нафар сарбози ватан буданд, баъди сарбозӣ хизматчии ватан шуданд ва қалбашон, ҳастияшон, зиндагиашон танҳо ва танҳо бо ватан аст ва мо ифтихор мекунем бо чунин афроди ҷомеа. истиқбол мегирем дӯстам. ассалому алайкум. ман шуморо мебинам каме ки хурсанд кӯҳҳои баланд гаштагиам овардед бо баландӣ. шумо кӯҳҳои баланда гашта одат кардед. устод Турсунзода мегӯянд ки ошиён гар мегузорӣ дар баландиҳо гузор. мо ба фақат баландиҳо мезеба дӯстам. худатон сеҳат саломат омадед, хаста нашуда, бо хизмати ватан модар. ман ифтихор мекунам ки як дӯсте дорам ки хизматчии ҳарбӣ аст, баҳри ватан модар, шаб намегӯяд, рӯз намегӯяд, доимо дар хизмат аст. чӣ хел ки мебинед майдаҳак, лекин дили шерона дорад, ҷасорати беохир дорад ва ман ифтихор мекунам ва арзанда аст ки мо дар бораи ин дӯсти азизамон ки ном доранд Носирхоҷа Аловаддинов як барномаеро тақдиматон бидорем. чӣ гуфтед дӯстам? бале албатта. зинда бошед. шаҳр ба шумо махлӯ аст? бале албатта, хеле шаҳр зебо, рӯз то рӯз боз ҳам зеботар шудааст. бале албатта. ифтихор мекунем. дӯстон бо мо бошед. шаҳрро тамошо кардан шабангом аҷоботи хос дорад ва дар дохили шаҳри Душанбе дар соати яки шаб як аҷоиботи дигар аст. ин ман ва Носирхоҷа Аловаддинов. касе ману Носирхоҷаро дид, воқеан як табассуми пурмеҳр дар лабонаш ҳувайдо гардид, ба завқ омад, чунки дар ҳайрат монанд ки як дарозу як калта аз куҷо пайдо шуданд. бояд бигӯям ки қади ман 2 метру 2 сантиметр ва ҳозир мепурсем ки қади Носирхоҷа чӣ қадар аст? Носирҷон? Сигаб ман ба хизмати аскарӣ рафтам. Қадам 1.50 буд. Вақти баргаштам аз хизмат 1.49 шуда омадам. 1 сантиметри дигар куҷо рафт? Вале албатта намедонам, лекин
یعنی که وقتی که به خدمت حربی قبول شده بودید و آمدید حاضر یعنی که 149 موندگید حاضر باشد نه 150 هستم گشته باز کلانتر شدید بله حاضر با 150 وزنتون چقدر وزنم 47 کیلو بودم وقتی رفتم وقتی برگشتم 50 کیلو شدم یعنی که خدمت وطن مادر به شما بسیار فورید بله البته که فورید بله بهترین خب عیناً میگفتید که در کجا تولد شدگی هستید شما من در ولایت سوق در شهر اسفره جماعت نوگیلین زندگی دارم همونجا تولد شدید حاضر هم همونجا بله بله این حال زندگی دارم انا ما در اویله مادر دارم دودر دارم و خودم هستم سه نفر هستیم بله بله یعنی که حاضر بله البته خب پدرتون پدرم وقتی 6 ساله بودم انا وفات کرده بودن دودرم 4 ساله موندگی بود وفات کرده بودن من در تعلیم و تربیه مادر کلان شدگی هستم یعنی که مهری پدر دیدگی نیستم خدا رحمت کند پدری شما رو خب مادرتون وابسته به کودکی های شما چی نقل میکنند شما رو که میبینیم بسیار مایدهک هستید من حاضر بسیار دانسته میخواهم که چه خیلی تولد شدگید راستی به گفتی مادرم میگفتن که 700 گرم تولد شدگی هستم 700 گرم اکو دکترها گفته بودن که انا زنده نمیموند ولی با دستگیری مامام انا توبت کردن بله نگاه بین کردن خیلی با روز تا روز انکشاف یافتم این حال باشد از بیمار نیستم یعنی که قدپستی شما از حساب بیماری یا از حساب یکون چیزی دیگر نیست نه البته تنها ارسی بله ارسی یعنی که پدرم گفتی گپو زاودسکوی بله بله هم پدرم مایده بودن مثل خودم انا مادرم باشن کلان هستن انا که بعد که مادرم میگویند که وقتی تو اولادار شدی انا از خودت کمتر کلان شوی یک وجه بلند باشد که انا در آینده فرزندا یک تاش مثل تو بورین مایده ها شوند یک ها رنگ مثل ما بورین انا یک دیگریش گفتن انا کلانتر شود گفتم ولی یا میونه وقتی که یک دروز یک کافه یک جای میشود یک اویله میشود یک میونه تر پیدا میشود بله مادرتون دونو نسل آینده تون رو هم فکر کرده ایست یعنی که 700 گرم شما تولد شدید نوبسته از اون که بسیار وزنی خورد است شما رو خوش نگاهی بین کردن قوت گرفتید و بعدا چه شده است بعدا در یک سالگیم هم گپ زدم هم راه گشتم همه خیلی نقل میکنم بله ها روز تا روز همه خیلی انکشافی تستر شد بچه حرکت بله بله خرگوشک سالتون چی است کدام حیوان سالم گاو بهترین گاو این بسیار یک حیوانی که فایدهش زیاد میرسه بسیار یک سرمحصول است یک حیوانی است که سرمحصول است و ناصرخوجه هم یک نفری هستند که بسیار سرمحصول هستند چون که نوبسته از خورترک بودنشون آرامیش ندارند خب و بعدا کی به مکتب رفتید و بعدا سالی 2006 به صف یکمین میرفتم وقتی که بار اول مکتب میرفتم بسیار که قدم مایده بود وقتی سونکه را در کیفتم میگیرم میغلطم سونکه را در کیفتم میگیرم میافتم از همین سبب تو به الف و کلان بله از همین سبب من 97 لیکن در مکتب خطی 98 خوندم یک سال دیر رفتی بله البته اونجا در مکتب میرفتیم همسنفا مسخره میکردند و میگفتند مایده ها گفته انا بسیار شوخی در چندم پرتا میشتید اخیرا با میشستم نکی نمیدیدم پیش نمیدیدم برای که خود مایده بود نمیدیدم واپسی پیش معلمتون نمیگفت که بیا پیشی اخی ما مایده بودم هیچ گپی مرا نمیگرفتن معلمان میگفتن یکمون میوردن نکی مایده بودم جنگ میکردن همسیفم جنگ میکردن برا قفو برفتم بوم میرفتم در قفو انا میستودم چه حادثه‌های عجیبی بود در مکتب در دوران کودکیتون در مکتب حادثه‌ای که بودن که مثال وقتی که معلم ها میبر اومدن انی درسیده میبر اومدن به سر یگان چیز میرفتن من خودم تنها میادم ما خودمون تنها میموندیم
ҳамсинифо ба ҷангу ҷанҷол вағу ҷақ мерафт. баъд мегуфтанд ки раиси синфҳомо як духтарак буд, мегуфт ки биё камтар баромад кун ки ҳама мақсад ана ҷанг карда истодан ором шаванд гуфтанд. ман мерафт ҳофизӣ мекардам. суруд мехондед? бале як ҷоруба мегирифтем, хе гитара мезем, хали шӯхиҳои хай кӯдакона чихе албатта. ама хали ҷуроб қати мегирифтему, ана сатил қати мекардему, ана таблак мезадему. ман ҳофизида шавқ доштам. суруд мехондам, ҳама бо гӯш мекардам сурудиро. ман сурудор айсу меқапидум, овусу меқапидум. пеши худам мехондам ки гуфтам мегирифтам ки мақсади ман ки ҳама гӯш кунан ором шавам. бале. беҳтарин, аҷоиб. боз аз даврони кӯдакӣ чӣ хотираҳо доред? майдаҳак будам, як тағоим мегирифтанд мара дар як сеткае ки вай ҳаст ку, хеле пакете ки ҳозир ҳама харид мераванд ку, дар ҳамон мегирифтанд. як бор бисёр гирья кардам, бисёр вай кардам, бисёр гирья кардам. баъд модар ана тағоим гирифтанд, дар ҳамон ҷо карданд, дар як мехи хона ҳаст ку, чиза кашол мекунанд, картона кашол мекунанд, дар ҳамон ҷо кашол кардам. ман дига ай тарси тағоима дига овоз ма набаровардам. баъд очам омад мара кофт, исора кофт, усора кофт, исора кофт. бачам кани? ман намедонам бачам кани? намедонам. баъд хай манам очама дидум, чӣ хеле хурсанд вақти модар биёд, чӣ хеле хурсанд мешӣ. баъд оча гуфтам ки ин қадар майда ту бачаи мара ина киё вехта? бале ҳама хеле киё вехти гуфтан. дар як сумка? хай тағоими гуфт шӯхӣ кардам. ҳама хеле буда. ҳодисаҳои аҷоиб. бале. бисёр моро хурсанд карда истодед. то синфи чандумитон мактаб хондед? то синфи нуҳия хондам дар мактаби миёна. баъдан 10-11 бояд мактаби 10-11 дар литсеи касби техникӣ рафтам. унҷо ҳам директори мактаб доштем, бисёр ҳами ҳофизӣ мекардам, бисёр яъне ки режиссёр будам, мисли шумо режиссёр талабаро тайёр мекардам барои саҳначаи ҳаҷм. намегуфтанд ки мисол талабаҳо мисол дар давраи мактабхониятон мисол ту майдак равдав шав намезаданд? шуморо намезаданд? мара не мезаданд, аку албатта мезаданд, ҷанг мекарданд. ахо ҳамин бачае ки майда будам, чӣ хеле дили як каса меёфтам, ҳаракат ки мана назанад, дили як каса ёбам. дилёбак. бале албатта. хуб, беҳтарин. баъд вақте ки синфи 9-11ро дар литсеи касби техникӣ хондед, чун вақти ба хизмати ватан рафтан наздик мешавад, шуморо чӣ хел интихоб кардагиянд, ҳолон ки он қадар нафароне ки қадашон паст аст ва ба ҳамон талабо ҷавобгӯ нестанд қабул намекунанд? рости ман баъде ки ҳамон синфи 11 айни тамом кардам, вақти экзамином шудагӣ буд, экзамина надодаму, дарсом тамом шуд, вақти экзамин мондагӣ буд. ана баъдан муаллимо гуфтанд ки ҳамаҷон баҷо шавед, аз ҳукумат аз военкомат омадам. гуфтанд ҳамон когурои ҳукумат гуфтанд биёянд мақсад хизмат мебаранд, гуфтанд яъне ки хоҳишмандоя гуфтанд мебаранд. ана акунҷа ки ман аввал сардори синиф будам, баъд муаллимо гуфтанд ки ту баҷо шав, гуфтанд ту нара, гуфтанд ту майдак тира сирамно намегир, ту баҷо шав. гуфтанд ана вақте ки омадам, хай толоре ки вай мекунад ку маҷлисгоҳ ба гуфтеду гапи ваҳои гӯш карда хуб гуфтеду бале толоре ки маҷлисгоҳ ба ҳамаро ҷамъ карданд. баъд директори мактаб омаданд, директори мактаб вақт хай калон буда, ишкамашон калон буд. ба се зана ки аз когурои ҳукумат омада буданд, воям калон буданд, хай занакое ки дароби буданд. ана баъде ки омаданд гуфтанд ки хизмат мера, гуфтанд дига ҳама ҷим, ҳама хаб истодагӣ. ман гуфтам маълим, гуфтам ман мерам. баъд директор бира бишигу шарманда карди, бира даҷо бишигу шармандам карди. ба не беса устод монед хай гап зана, гуфтам монед устод гап зана. бишин гуфтам шарманда карди, гуфтам. баъд баъд астани як 4 нафар дига хистанд, гуфтанд мо ҳам мерем, гуфтанд ин сардори синф баъд мо ҳам мерем, гуфтанд. ана ҳама ай пиши ман дига хист хулас дига як 15 нафар шудем. ана гуфтанд ки баъдам директори мактаб гуфт ки ира набарин, гуфтанд ира набарин. хай вай когурои ҳукумат ҳам гуфтанд ки як бор барем ку майлаш барем ку, хай чӣ мегӯям, яке меравад охи тақдириш. баъд дига ҳама хеле хулас дига рафтем, мошинда шиштем, я мошин қати омадам, мошини ки 07.
ана се та маълим, як та шофир, ана се маълим аввал 5 нафар ҷо карданд, ҳама ҷо шудан, се та маълимо ҷо шудан, худаш маълимо инами қадариянд, 3 нафар маълимо инами қадарӣ, 3 нафар ҷо шудем, 3 нафар маълимо шиштанд, 5 нафар ҷо шуданд, ба нав ҳамаро шиштанд, ман мондам бу. Гуфтам биё мо тира набарем, дафъаи дига мебарем. Не гуфтам маълимо ман бояд барам. Диданд ки ҷо наёфтанд, ҷо наёфтанд. Ахир дар пеши шофир ба барда меистад ки як каси дига ҳамун маълима дар бағали маълима шиштам. Ман хали ин шиштам, хали маълима қадар шиштем, я бало кардем, шиштем, рафтем хулас. Шиштам хулас, ҳамин рафтем, аз ҳамун ҷо рафтем. Ана яке пеши вай буромдем, комиссари калон рафтем, комиссар буромадем. ҳамта мара диду, хизмат мери? Гуфтам бале албатта ман хизмат мерам. گفت شعر نار بله ها شعر نار قندوت از آن گفت بعد از کسی از مبلغ گرفت برومد این از طرف من یاردم گفت این مبلغ اگه برای خدمت رفتی در کار میشود بعد همونجا یا گله تلفن داشت زنگ زد گفت که انا تلویزیون سفینه کی تلویزیون اصفهان جیغ زنید گفتن انا خلاص تلویزیون سفینه ها اومدن بله ها گفتن ویدیو کردن گفتن این مایده چه خدمت میرد ها چه که از مورم خیلی بعد همین خیلی کامera کردن من در اونجا گفتم که خیر من به خدمت عسکری با خوشی خودم اومدم گفتم انا من شما هم بیاین خدمت کنین ما آدم مایده این آدمای کلانو گرفتن نگردید گفتم خیر ما هم البته که خیر خلاص به خدمت درش رفتیم نه از همونجا آغاز شد بله از همونجا مادرتون چی گفتن مادر رفتیم انا مادر اومدن ای انا برین این سردار اویلا پدر ندارد من کی نگم میگفتم نه من میرم نه من میرم خیر گفتن خیر خوش خداست بیو میبریم گفتم وقتی ماشین در 6 تا که هوا کم تا خونه بود یک کماندر دیگه بود آوردن لباسش دادن اینا می قدر لباس میپوشیم نمی یوبکا اینا می قدر کورتا و آستیناش اینا می قدر رنگی ها هم خیلی بودک و خیر بالا کردیم رفتیم دیگه همونجا اینقدر یک نفری که مثال جسمان نازک یا که مثال از جهتی قد و وزن بسیار خردکک لیکن دلش زبانش من به خدمت وطن مادر میروم گفته است البته من افتخار میکنم مالادیس رحمت تشکر زیاد بعد که شما رو به خدمت حربی قبول کردند خب بعد چی شد شما در کدام قسم حربی پسی سر کردید خدمت خود را بعدن که از کمیسریات شهر اصفهان برآمدیم و خوجان رفتیم انا از خوجان باشد سامولیت خطی ما گرفتن نواسکارا سامولیت خطی گرفتم رفتیم با ایرپورتی انا دوشنبه فرآمدیم با طریق سامولیت با ایرپورت دوشنبه فرآمدیم از همونجا فرودگاه بعد ما را تقسیمات کردن از اونجا تقسیمات کردن به قسم‌های حربی با قسم‌های حربی تقسیمات شدیم من باشم در قسم نظامی 1040 ناحیه رودکی در شهر دوشنبه خدمت رو سر کردم آنجا چه خیلی قبول کردن مناسبتشون عیناً با خود شما چه خیلی بود اونجا که مناسبت هم اول خیلی دیدن که مایده ها گفتن ای مایده تو چه خیلی تو خدمت گرفت با این اول تو چه خیلی خدمت میکنی خلاص در اومدیم خیلی کمتر ایستادم یک 2-3 هفته ایستادم بعد گراجدانسکی همین فرم گراجدانسکی خاص بودم انا بعدا فرم میبیارن چه نیست یک بیشتر میبیارن رزمی 43 با یک بروک همین وین میبیارن یک بروک چینی قد یک کاستومش هم میپوشم این همین قدر دراز اوسینو دراز هم تو زونه اومدگی همین کتیلو اونم خیلی بود یگانش موافقش موافق نیست خلاص رزمی 43 آوردم همین موزه بعد اومدم گفتن رزمی پول چند گفتم رزمی پول 38 گفتن این بردن گشته بود 41 آوردن چی نیست 40 آوردن پس این همین دیگه رزمی ما درمی خیلی رزمی میدان نداریم همین را خوی پوش نخوی نی بعد گفتن که خیلی گفتم موقع پول رزمی پول چی نیست خیلی چخیل کنم گفتن خیلی اوزیکستا گفتن یک کاغذ میگیریم همین میجخیم گفتن زیر کدام میگیریم پر میشفتن بعد رزمی پول میشفتن با انا بروکی میپوشی چین قد کمتر توب میتیفتن رنگی همون نسکی بونی پای توبو میشفتن همون خاطر رفتن میگیری بعدا خیلی دیگه
маҷбурем дига ку хай нав рафтагӣ хел майда кардан мумкин нест. Як 6 моҳ аз сабаби он ки хизмати ватан модар хоҳиши худи шумо буд ба ҳамаш розӣ шудед? бале ба ҳамаш розӣ шудам, маҷбур дига хай пиштам гаштам. ҳамхизматҳо аҳли роҳта чӣ хел муносибат мекарданд? Аку вобаста ба ҳамун характери одам ки чӣ хел муносибат мекунад ку масалан ози шумо шӯхира мебардоред, хати ман шумо мисол ҳаракат мекунам ки шӯхиқа дига занам, ана як дигари одам хати шӯхира намефаҳмад, ҳаракат мекунам сериёз дига занам. хай характери вобаста ҳамон одам ки характери муносибатша ҳамон мувофиқ кардан. ҷои хобатон чӣ хел буд? майдак хо мерафтед? ҷои хобмон не шароитмон соз буд, бениҳоят дар ҳамон рота доштем, кондисионер доштем, зимистон гарм, ана тобистон хунук, бисёр шароитҳомон соз буд, хӯрокҳои гарм, ана чанд намуд хӯрокҳои бисёр доштем. беҳтарин. яъне ки ба худи шумо ҳамон шароит маъқул буд? бале бале мувофиқ буд. зиндагӣ бардоште ки буд, оиларо ки пеш мебурд, мана мисол шумо ба ман гуфтед ки дар 6-солагиам падарам вафот кардагианд, додарам 4 сола буд гуфтед. хоб баъд аз он зиндагии шуморо ки таъмин кард? ки саробонӣ кард шумоёнро? дар вақти хурдсол буданам ана модарам аку зиндагиро пеш мебурданд. ана дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара дар шӯъбаи урология кор мекардам. ана ба ҳайси ҳамшираи шавқати хурд кор мекардам. асосан модаратон талош карда зиндагиро пеш мебурданд. вақте ки шумо ба қисми ҳарбӣ рафтед, боз модаратон кор мекарданд ҳамон вақт? бале кор мекарданд, занг мезаданд, пурсон мешуданд, ҳоло аҳвпурсӣ мекарданд, гуфтанд ягон ба опуска мебиёй, гуфтанд. ман гуфтам не модар, ман намерам, гуфтам ман 2 сол хизмата адо мекунам, баъд меравам. хоб вақте ки баъди 2 сол баргаштед, чӣ хел истиқбол гирифтанд шуморо? чӣ хел омадед? чӣ хел ҷавоб доданд шуморо? баъди 2 сол омадам, е хонаро мебинӣ ҳеҷ кара намешиносӣ, хона хеле обод шудагӣ, ана миёй бо нави камносинои ваҳабу ранги келчаку домон меян ку хеле пешвоз мегирӣ. хали ман аку пояндоз андохтагӣ худм ҳис кардам ки зан гирифтам анозир. ман зан гирифтам имрӯз ту фақат давбара мебинам ки ҳеҷ ка нест. арӯс нест, гӯспанд куштану зиёфату ошу худоӣ хеле бениҳоят зур шуд. беҳтарин. баъд кай ҳамчун хизматчии ҳарбӣ ба фаъолияти доимӣ оғоз кардед? баъди 3 соли хизматим, соли 2021 ман дар аввал дар ҳамон қисми низомӣ ба ҳайси электрик кор мекардам. баъдан ҷанг шуд. ҷанге ки сарҳади байни Қирғизистон Тоҷикистон ҷанг шуд. ана онҷо ман электрик кор мекардам, рафта ҳамон дар аэропорт ҳамин меомаданд, сарбозо мерафтанд, ана вертолётҳо мерафтанд, истодагӣ буданд. ана ман рафтам онҷо хай свет пиветоша ҷобаҷо кардам, тарафи ҷои корам исо мерафтам. хайр онҷо ман электрик будам. яъне ки дар марҳилаи ҷанг ҳам шумо иштирокчӣ будед, саҳм гузоштед, ҳамин? бале албатта иштирок мекардам. ана баъдам гуфтанд ки мана биё ба кор қабул мекунем, тура кор мекунӣ, гуфтанд. ана гуфтам ман албатта кор мекунам, гуфтам какрас, гуфтам завқ дорам, гуфтам завқи баланд дорам, лекин ман гуфтам ҳамин ман проблемам ҳамин ки гуфтам қадам айда мана мегиред ё намегиред, гуфтам бо мерам мегардонед, гуфтам не мегирем, тамом мегирем, гуфтам хоҳиш дошта бошед мегирем ба хизмат, гуфтам. баъдан дига ҳуҷҷатҳомо тартиб додан. ана баъдан ҷанг тамом шуд 2021. ана хай корро ман шурӯъ кардам ҷанги якум. ана ҷанги дуюм бо 1 сол кор фаъолият кардам, уже 2022 шуд, уже бо ҷанги дуюм сар шуда буд. ҷанги 16 сентябри соли 2022 бо ҷанг сар шуд. муноқишаи сахт. бале бо сар шуд. ана онҷо ман уже 1 сол стажи корӣ доштам, уже кор омӯхтагӣ будам. рафтем, хулас ҳамин ҷанг шуд, аку рафтем. натарсида шумо ҳам рафтед? бале албатта тревога шуд. асосан вазифаи шумо онҷо аз чӣ иборат буд? чӣ корҳоро иҷро кардед он вақт? онҷа аку рости ҳама самтҳои мо, ҳама ки ҷо ҳаст, ҳама самтҳои худаш хати, ҳама самтҳои вазифаи худаш хати. рости гап ман рафтам, як ҷо рафтам, ана як амин акобе ки мегам, ҷое ки оппозитсия мегирӣ. ана онҷа ғалат дидам, ана бараш
40 сантиметр ана баландиш 1 метр чени қади ман буд ана қади ман буд баъд ҳам акоба ғалт дидим чени қади ман баъд сарлатои қафои ман омадагӣ сарлато командир гуфтанд хай ту пеш ана сарлатои қафо ман қафода регловка мекунадам ҳам фур омадам ки чухурида бисура нигам чухури фур омадам ман сарлато намехай хали омадестиям ман рост мерам рост меом ман ай боло бехабар ки боло ами тир рафтаест азам данг тунука ва засоз тунука душвор бале килиша задост ман ҳайрон ман рафтам баъд қади пастам дар кор аст дар онҷа командири калон гуфт ки хай гуфт тулу чи гуфт тирбарака тир биёра ашамора гуфт мо тир мебарем бурда рафта тир биёр гуфт ман там хай мешавадам шаввас кардам мебурдам шаввас кардам бечора саглато қадшон мисли шумо баланд ним охи вақти баланд рост месам мебинад ки охи мебинад барои ва ё хали мерафтам ана ман бошам охи рост мерам рост меом ихел чи мақсад ихел ваз чи намерам азом намекаштед аз ин ҷиҳат ҳам қади паст барои шумо муфид омад барои ҳамин ҳам мо ҳозир суханҳои шуморо шунида бисёр хурсанд шуда истодаем ки дар ҳама ҳолат новбаста аз он ки одам қадаш паст аст баланд аст ба меъёр мувофиқ аст ё не дар ҳама ҳолат лозим мешудааст ана инҷа хонаи мо носирхоҷа марҳамат меҳмони олиқадр хуш омадед нури дида тоҷ бар сар аз исфараи бостонӣ ин қадар хонатон зебо будаасту ба мо намегӯед ки хона дора хона зебо дорам зинда бошед дӯстам чашми шумо зебо марҳамат ба кулбаи хоксоронаи мо бисёр хурсанд ҳастем аз исфараи бостонӣ аз части қушунои хушгарди 1967 хуш омадед марҳамат шумо ки хизматчии ҳарбӣ ҳастед ба тахти шоҳона ҷои шумо инҷо ин хона ба мо илҳом мебахшад дигаргуна ман шаҳр сайру саёҳат карда омадаем хаста нашудед охир шуморо ташвиш надодем охир зинда бошед хуш омадед бори дигар аз дидортон бисёр шод ҳастем ман бисёр хурсанд ҳастам ки бо шумо ошноӣ дорам ва ин лаҳза мо як суҳбати хотирмонеро пешкаши шунавандагон бинандагони канали эътимод гардонидем раҳмат ба шумоам ташаккур ки ин қадар ба хонаи зеботон моро даъват кардеду ин қадар ба ҷойҳои ва хеле эҳтиром кардед моро ба ҷои худатон шинодед ба мизи кориятон арзанда зебада зинда бошед мана ҳамин шаҳрро сайр кардем чӣ таъссурот айни ҳол бар шумо росте ҳар думо қатъи омадем чихе ки гуфтед ку қадам дию чанд гуфтед 2 сантиметр 2 метру 2 сантиметр 2 метру 2 сантиметр ана ман 1.5 қадам вақте ҳар думо омадан замон ку ҳама ҳар думоро дид хандида нигоҳ хандид ихата калон шумо эътибор додед бале албатта ронандаҳо сигнал бале қанзанед аҷоиб буда бале воканам илоҳим қадатон баланд шавад обротон баланд шавад раҳмат зинда бошед шӯхӣ мекунем баъзан хизматчии ҳарбӣ бисёр рисолати душвор дорад дар ҳама ҳолат бояд ки вазифаҳои душворро иҷро карда тавонад шумо ҳамчун хизматчии ҳарбӣ ҳамин масъулият ҳамин вазифаро чӣ гуна қабул кардаед барои ман аз хона дида бисёртар част писанд аст вале дар ҳолате ки мешавад ки ба берун мебароям не ки бисёрӣ фикрам дар қисми низомӣ ҳаст ки сарбозон чӣ кор карда бошанд саломатишон чӣ хел бошад ҳама ҷиҳата фикр мекунам мо командирон сардорон ҳама вақт дар бари сарбоз ҳастем дар чӣ пастӣ дар баландӣ ҳама вақт дар бари сарбоз ҳастем ана 24 соат хати сарбозо ҳастанд шӯхӣ мекунам хати ваё ки зиқ нашаванд гуфта ана ҷош баъзан мешавад ки ана строги мешавам ҳар ин ҳолатҳо мешавад мо на фақат ман ҳамаи командирон ва сардорон ба навбат шахси масъул мебуроем ки як рӯз ман нигоҳ мекунам ана як рӯз дигар хизматчӣ нигоҳубин мекунад
ана вақте ба хона рафтам бо фикроним дар қисми ҳарбӣ мешавад. ана борҳо командири қисми ҳарбимон ана Сафарзода полковник мегӯяд ки ҳар рӯза дар гапашон ҳаст ки мегӯянд сарбозора таҳти назорат гиред, сарбозора нигоҳ кунед ва ё фарзанди халқ ҳастанд, яъне ки фарзанди давлат ҳастанд, мо ҷавобгар ҳастем. мо ҳамин командирон ва сардорон ба сарбозон ҳам падар ҳастем ва ҳам модар ҳастем. фарзандашонро барои мо ҳамчун амонат спордагӣ ҳастанд, ҳамчун амонат спордагӣ ҳастанд ки 2 сол мо ҷавобгар ҳастем. албатта чӣ ҳодисае ки мешавад мо ҷавобгари инҳо ҳастем. вақте ки ман дар берун мебароям, берун мебарам, ба хона мерам, баъди соати корим ба хона мерам, як рӯз хоб меравам, як рӯз часп мебиём, як рӯз вақте хоб кардам фикрронӣ бо ҳамин часпа мешавад. леки ман баръакс, леки ман дар хона ҳастам, фикрронӣ дар хизмати худатон дар хонаву рӯҳатон, ақлатон, ҳушатон дар ҳамон част. бале албатта, бале албатта. мо зодрӯз қайд намекунам, бо дӯстонам, яъне ки бо ҳамсинфонам дар тӯйхонаҳо ё дар тарабхонаҳо намешинам, вақт надорам барои шиштан, ки ҳама вақт фикрам дар ҳамон ҷо. баъзан ба хона ба хона меравам, ҳамсояҳо мара мегӯянд ки ту чӣ ба корҳои ҷамъиятии маҳалла хуш нестӣ, иштирок намекунӣ. мара мегӯянд ки кадом рӯз ҳайкали туро мемонем дар ҳамон ҷо. ҳамин як домулаи маҳалла дорем, баъд як раиси маҳалла ки дорем, бисёр фақат мара мегӯштанд ки ту барои чӣ ҳамон часта ҳастӣ, фикр намекунанд ки мо бисёр пурмасъул ҳастем. масъулияти душвор, кори душворро ба дӯш дорем. ира фикр намекунанд, мегӯянд ҳайкали тура ту 24 соат ҳамон ҷо, кадом рӯз ҳайкали тура мебаранд, Носирхоҷа Аловиддинов гуфта дар ҳамон ҷо ҳаст мемонад. ҳамон ҷо мемонанд. Не ки фикр намекунанд ки мо масъул. аз ҳамин сабаб ман 29 сола шудам, ҳоли оиладор нестам. барое ки мардум вақте хоскорӣ мерем мегӯянд ки бачаи шумо, якум саволшон ҳамин ки фарзанди бачаи шумо дар куҷо кор мекунад? баъд модарам мегӯяд ки дар қисми низомӣ. значит бошад 24 соат дар част фарзанди маро нигоҳ намекунад. ҳоло ки ман бисёр сарбозонро нигоҳ мекунам, як духтарро чӣ нигоҳ карда наметавонам. муддати 4 сол мешавад ки хай хизмата пеш бурда истодам, ягон шикоят нашуд. хела мисли шумо хонаро обод кардам, ана мехел чихед ки шумо хонаи шуморо мебинам бисёр зебост, ана мехел манам уже кардам. ҳамин камуди фақат ҳамин насиб бошад, иншоалло як зангирӣ мондааст, тамом. хай сабр кунӣ, ҳама чӣ мешавад. барои ҳамин мо вақт надорем. чӣ хел шуд? ба ягон кас духтар дод охир ба шумо? бале розӣ шуданд ягон нафар? бале наканест, як духтар зора рафтем, зора кардем, гуфтанд ки хай занит кардем, метем духтармонро, гуфтанд занит кардагӣ ҳастам, албатта наканест. аз ин пеш як хонаи як духтар рафтем, рости гап, падараш буромад гуфт ки мошин дорӣ? гуфтам не албатта. хай агар ин набошад рафт, ман ба ту духтарам рӯ намедиҳам. ин ҳолатшон шуд. бале хушбахтиро дар падараш хушбахтиро дар мошин мебинад, не ки намедонам. бале хушбахтиро дар пулу мол дида намешавад ку. хушбахтиро дар якдигарфаҳмӣ, бале албатта якдигарфаҳмӣ кардан кор. мо камбағал ки бошем, зато ба ҳиммат ҳастем, хизматчи ҳарбӣ ҳастем, ба маоши мисол каму нигоҳ накарда мо хизмати давлатро пеш мебарем. барои чӣ як инҷа савол ба меояд ки хизмати модар ватан мегӯянд. мо хизматчи ҳарбӣ аз саҳар то бигоҳ хизмат мекунем, баъд аз ба хонаи модар мо меравем, ба хона мо меравем. яъне ки аз саҳар то бигоҳ хизмати давлата мекунем, аз бегоҳӣ мерем то саҳара хизмати модара мекунем. барои ҳамин беҳуда нагуфтанд ки хизмати модару ватан. тасанно, офарин, хеле зебо, самимона. акнун
ҳамон нафароне ки духтарашонро надоданд, ҳамон нафароне ки шуморо таъ накарданд, ҳамон нафароне ки ба хотири хизматчӣ ҳарбӣ буданатон мегуфтанд ва мушкилиҳои зиндагиятонро ба рӯятон гуфтанд, мо чӣ мегӯем? ба худо месупорем. худо хушбахт шавед. Мана мо хурсандем ки шумо ба худатон мувофиқ як ҷуфтеро ёфтед, як духтара ки розӣ шудааст. аҳсан, офарин мехонем ба падарашон, ба модарашон, ҳазорон ҳазор аҳсан барои тарбия кардаяшон. ва ман намедонам, албатта ҳозир мо аз барнома огоҳ ҳастем ки чун суҳбатамон тӯлонӣ шуд, Носирхуҷа бепадар ба камол расиданд, худ айни ҳол сардори хона ҳастанд. раиси шаҳри Исфара фикр мекунам ки масъул ҳастанд ва дигар аҳли ҷамоат ки ана ин бачае ки моро ҳама тарафа дастгирӣ бикунанд. барои раис ҳеч аст як тараб хона ба занг задану ана ҳамин ҷавони моро тояшро гузаронда диҳед гӯянд. арзанда аст, чунки ин худашам меҳнат карда метавонад ки тояшро гузаронад, лекин инро худи Носирхуҷа талаб накарда истодааст. инро ман гуфта истодам. дӯстони азиз, аҳли Исфара, аҳли ҷамоатчигӣ, аҳли мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, ана ҳамин ҷавон Носирхуҷа Аловаддиновро аз хотир фаромӯш накунед, ҳатман дастгирӣ кунед. мо ба шумо боварӣ дорем, шумо метавонед. муҳтарам раис, қаблан сипос барои дастгириятон. албатта мумкин вазорати мудофиа низ як саҳми худро мегузоранд. ба вазири азиз низ қаблан сипос мегӯем. саломат бошед, ифтихор мекунем бо шумо. ва баъдан айни ҳол омадани шумо ба Душанбе сабаб чи аст? баъди итмом расидани ҷанг ба мо ифтихорномаҳо доданд. ба ифтихорномаҳо сарфароз гардидем. аз ҷумла ман ҳам дар байни онҳо будам, дар байни командирон ва сардорон будам. ба ман ҳам аз тарафи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ифтихорнома сарфароз гаштам ва аз тарафи командири қисми ҳарбӣ ба ифтихорнома сарфароз гаштам ва аз тарафи разведкаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихорнома сарфароз гаштам ва инчунин бо тӯҳфаи ногаҳонӣ аз тарафи генерали артиш, сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон квотаи президентӣ ба қисми ҳарбимон равона карданд. вале ин ки тӯҳфаи ногаҳонӣ буд ба ман. ва аз ҳамин сабаб ман ба донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дохил шуда. яъне ки то ин вақт маълумоти олӣ надоштед? бале, албатта маълумоти олӣ надоштам. аз ҳамин сабаб тӯҳфаи ногаҳонӣ шудин ба ман квотаи президентӣ ба қисми ҳарбимон. шараф ба генерали артиш. хуб, ва айни ҳол ва айни ҳол аз ҳамин сабаб дар Душанбе қарор дорам барои ҳимояи кори дипломӣ. хатм кардед аллакай? бале, муборак бошад. муборак бошад. ташаккури зиёд. бо дастгириҳои устодони ҳамин донишгоҳамон ва ман имрӯз яъне ки таҳсиламро тамом кардам, адо кардам. яъне ки соҳиби маълумоти олӣ ҳимояи дипломӣ уже тамом кардам. беҳтарин, муборак бошад. ва мо хеле хурсанд ҳастем ки шумо ҳам соҳиби маълумоти олӣ шудед, ҳам хизматчии ҳарбӣ ҳастед ва ҳам ба мақсадҳои олиятон зина ба зина расида истодаеду дар коре фаъолият мекунед ки дилатон мехоҳад ва қалбатон пурпури меҳри ватан аст. хизматчии ҳарбӣ будан ин бениҳоят шарафи бузург аст. аввалан ки ҳар кас хизматчии ҳарбӣ шуда наметавонад ва ҳар кас либоси низомиро пӯшида наметавонад. баъзе инсонҳое ҳастанд ки инвалид ҳастанд, бедаст ҳастанд, бепо ҳастанд, орзу мекунанд ки ман сарбоз шавам
ва орзу мекунам ки ман хизматчии ҳарбӣ шавам, кор кунам, ба давлат кор кунам, ман ба халқу ватан хизмат кунам мегӯянд. мубинед ки ҳамон кӯдаки хурдсол аз ҳамон майдагиаш аллакай дастонашро ҳамин тавр мегираду ман калон мешавам, қаҳрамон мешавам, бар ватани худам посбон мешавам мегӯяд. ва ҳамин меҳр муҳаббат аз кӯдакӣ аллакай дар дили дидаи ҳамагон ҷой мешавад ва танҳо ин меҳрро бояд ки ҳамеша бузург кард ва монанди Носирхоҷа нотарсона далерона пайваста дар хизмати ватан модар буд. вақте ватан мегӯянд, чӣ гуна эҳсос дар вуҷуди шумо падид меояд? ватан гавҳараки чашм аст, онро бояд эҳтиёт кард. ватан ин модар аст, номуси ҳар яки мо аст. хоки ватанам сурмаи чашмони ман аст, рӯи ватанам оинаи рахшони ман аст. манро ватанам тарбия бисёр намуд, фарзанди неку ба худ вафодор намуд. шараф ба ватандорон, ба ҳамаи азизоне ки ин соатҳо бо мо буданд, бо мо қарор доштанд. меҳмон аз шаҳри Исфара, хизматчии ҳарбӣ Носирхоҷа Алвадинов. бори дигар Носирхоҷа, хуш омадед. дар идома ба кори фаъолияти шумо барор муваффақияттаманно дорем. марҳамат, дар охир суханҳое дошта бошед, мешунавем шуморо. миннатдории худамро ба сарфармондеҳи олии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва миннатдории худамро ба вазири мудофиа ҷумҳурии Тоҷикистон, генерал-полковник Собирзода Эмомалӣ мерасонам ва миннатдории худамро ба командири қисми ҳарбимон полковник Сафарзода мерасонам ки рӯз то рӯз заҳмат кашида истоданд ва дар қисмҳои ҳарбӣ шароитҳо бисёр фароҳам шуда истодааст. рӯз то рӯз барои ватанам содиқона хизмат мекунам. саломат бошед. офарин. дӯстон, бо эътимод бошед.